اینا انشالله گفتنی نبودم نه که برای مخلصان میگم در دل غم و حسرت سیمش قطع شون امسی میشه. بازم نگاهی تو در یادم لیک من نمیکنم فریادت. ما شون امسیم ایتانی همون گپارا گفتستم که اینا وقتش دا اینا وجدا 7000 کامنتاری باور که همش ریکل گفته گه نسام دادم ما گفتم گلان اختا گم نکم مقصد برآمد که نسام داد خویل کرده گنده برآمد کرد ایشون مقصد باتل دا بود اکیشون خودش رپر فریستایلر او دا چینه سه ما پاپساوی که مثال اگر شما از ریختن موی سر اذیت میکشید یا اینکه ریشتان زیاد کردن میخواهید در بدن شما سفید شوی پوست به نظر میرسد یا اینکه خود را فربه یا خراب کردن میخواهید پس به شما گیاهای طبیعی sofsavdo کمک میکنند. دستافک به مسکو و سنت پترزبورگ و دیگر شهرهای روسیه. رقم‌ها در زیر نوار و روی اکران. سلام علیکم подписчикони канали Меҳроб Про. имрӯз барномаи мо бо номи як репер. меҳмони имрӯзаи мо Cash Шон бародар дар барномаи мо. Салом алейкум бачако, салом алейкум подписчикои канали Меҳроб Про, мухлисои Cash. амирӯз ами додармон даъват кард ки аминҷа мисол барнома каналаш тенҷ рафтеста шумо чи фақат подписатся лайк фақат дастгирӣ ки и бо далне шида мисол бо ягон реперои бо чӣ хеле ки дар комментария шумо бинависен ам ба хоси дили шумо ам хали репероро даъват кунам дар барномаш. Дар комментария хата бисёр хоҳиш кардам ина бародар хата даъват кардем раҳмат ки даъвати моро рад накардед. Гапни 100%. аввал якмин савол дар бораи худат ва кори ҳозират камтар маълумот медодӣ барои мухлисои худат ва подписчикои канали Меҳроб Про. Нашуд чӣ хеле ку? Дар бораи ҳаёти фаъолиятат. ҳаёти фаъолият чӣ хеле бугум ҳаёти фаъолият ҳозирашта чиста ютуб даем айпасиам пешравием чӣ хеле бугум хай кор мекунем реклама хеле официални ҳоли ҳозираш дар официални ягон ҷо кор надромадам официалне ки бигем кори давлатӣ дромаданиам хайш махфия ки ҷо медром кори давлатӣ кор мекунам ҳозираш дане ки фақат ами ютубай пешравимо фақат ютубай ҳамкорӣ қатъи Шон мсия тамом пештар ба мо маълум буд ки худат дар студио сводка кор мекардӣ ҳозир накардеса? Не ҳозир гуфтасам ку уже қариб чанд моҳ мешава қатъи Шон мсия уже мо контракт дорем договор кардагем фақат трекоя Cash Шавед фақат трекоя Cash Шавед то что дигар дар студио кор накардесам. беҳтаринам гапа дароза мекунем мегзарем ба суоли дигар. сабаби ай припев ба рэп гузаштани шумо дар чие ки пеш фақат дар ё ки фид припев мезадӣ рэп намехондӣ ҳозир бисёри трекота дар каналат мебинем ки фақат рэп хондеси. сабабуш чӣ хеле бугум як рӯз рӯси гап як табонавису марги модари ғариб буд пеша Cash Шавед хондум ки Cash Шавед гуфт зура гуфт овоз дар припевам дар куплетам тенҷа гуфт мақсад гуфт ки совет метам ки ами чирам бақаб репам бақаб камкам репам бахон мақсад фақат припев не репам бахон ами сабаб хондум ки хайна мухлисо қабул кардам мисол реп ма қабул кардам чем просмотр грифт натури да мисол чем пештар мехонам дуруға папсаиси мисол чиста ҳозирашда ки чӣ хеле бугум ҳозирашда реп хондестам охиш да припев задестам репои ман чӣ хеле мондеста ҳозирашда то что ма бетна наметонам хеле не ҳаётия чиста ки ам реп аввал то охири мазмун дорад мазмун просто история хондестам то что история одам не ҳаётия да мисол ай ҳаёти ҳама одам ай сари ҳама одам гузаштага бисёртар ба хиёлам бисёртар одамо да маъқул мешавам хеле ҳатта ки ошиқӣ фақат история агар заказ кунам хеле ошиқ мехонам ҳатта ки ҳозир фақат ҳаётӣ хондестам. беҳтарин мегзарем ба саволи дигаре батл кардани нестӣ? батл рӯси гап желание буд барои батл кардан чӣ хеле бугум бо ҳозираш дар фикр мекунам сини соли ма да просто мумкин ки айвал мекунам ба фикри худам чанд солае ки айвал хай ҳастия тагиси чилда не тагисида нестам мақсад аки чӣ хеле бугум айб не просто ҳозир хай представ кида кас мебура қатъи батл мекунам Шон батл бурмадани син соли рахима худда каунтара акай Шон мақсад батл да буд акай Шон худаш репер фристайлер у да чинеса ма папсави ку мисол ҳозир батл мисол мебурам ягон пацана қатъи меғалтам ина мара мисол сума метан у пацан да ҳаёт мисол чени ма мисол гӯш кардагиш нестан ё ки бахча статус надоро пацан статус транол мекунад мисол қатъи ма мебурам ба 4 та студиое ки нами подсудит кардан Рейкла бо мебурам мегам бой додӣ тамом ки уважат мекунан мухлисот пиздес
چخیلی که در بطل ریکل گفتی بطل ریکل با فیلم رفتگی بودی батли Рейкл да گفتی تو کدومش بودی در این بطل ҳамин мужик бори бугум Рейкл насамла баромад кард ман боварӣ надоштам ман ака пеш ай батл рафтам ба худо даже якай шабоз хати будем ман гуфтам ки яки Рейкл бой мета гуфтам аҷа падвадид мекунам ба худо ки насам дада ман гуфтам главни хута гум накам мақсад баромад ки насам дада хоил када ганда баромад кард хай судёра медони ко хи судё знами инаму бахти кадом судё ки бахти шидаге дар 2015 иси ягон вақт ягон ғамзадара гос даги нестан а то что хай халқ худаш медна мухлиси реп худаш медна ина уҷада 7000 комментарий бовар ки ҳамаш Рейкл гуфтаги бо ки шахр видео када ки мисол каме сум дода ина ки не ма ромадам на тури провокаш кадам аккаунто ҳамаш як не аккаунто пеш созад кадагиам подписчик дорам даже батл дар кадом канал буромаги хз 2020 да мақсад кадоми тамошо кадаг неса дора тамошо кана худаш мефаҳма ки бридаги ма ай карлон хеле боварӣ надоштам урам бародар барои ман насам да зур ба гуфти ки Рейкл бридаги зури бат хондаг да мужик бори вақтан тамошо кадам беҳтарин тамошо баромад ака то что ки дар он батл будум гарани баромад кад бо бадио тамошо кадам ва да видео насам да баромад када беҳтарин визифи эмибира дар алик ба филм дидаги визифи эмибира дидам аколи гуфти ту мешава мешава питер да мешава аколи границаҳо ба фикри маҳкама рафтан намешава варӣ дорӣ ки ралика мезанам дар батл эмиби хай раликам гуфти гапо ки додарай эмбирам додарай акамай чи гуфта наметонам барои ки раликам сағара сахта тенҷа не соза баромад каге ба гуфти хичам ки подсудитиш кадагиан судиё эмибирам соза эмибирам агар эмиби чем бах о батли ҳафт ба якш ака то что ки саперникош ки ҳеч ка намешинохташ а так эмиби ки заёб рава то что батли тенҷ кинам бага урам гарене ба худо эмибирам вақтча аста боина батли акай шабоз хатира айдар мешава питер да насиб ка боша мерай тамошо иншалло ман мерам ҳам главни чиро жда дорем да ҳам граница ушава ки рафтатунем яки нарем да уҷа бо маҳкам шавам шавоне тақдир надорем граница уина шава намешава ба фикрим батл ба фикрам да тоҷикистон мешава бояд шава дар тоҷикистон агар ки чихе дар тоҷикистон мешава ки сунат шарифи батла вакала гирифтаги вай москва да яку хай мумкин ки ягон хелд мекунанд да хичона ку ака дига илож наё ки батла времеша гирифтагиан пешаки мумкин батла времеша ягон дарозтар мекунанд аку 100% хай нашоти батлам хела чақчақ кадем оини навигари худат ягон треки нав кадаги ё кадани ба ҳамин наздикӣ треки навро сигаб ина зиёд трек дорум я номи трек одами бахил мешава номи трек одами бахилай чихе бугум и трек чиста ай номи то что ки и трек то что ман хондестам типа ака ман акай шаҳбозум айтани ҳамун реп хондестам типа ман шон мсим айтани ҳамун гапора гуфтестам ки ина вақтиш да то что реп мехонд хатиш мисол ошнош да бараш набуда мисол таза кидад история акай шабозам ман хондестам ана ҳози ки мисол соҳиби ама чида мисол бародараш меган ҷураш меган одамое ки вақтиш да бараш набуда ина ҳози ҳастан интизор шавем мухлисо иншалло и клип мешава главни рол да акай шабоз мешава ака репай хонда наметонам наунасагимошни барои мухлисо чӣ бухонам ягон та яки хит шидаги боша ба хита маъқул бошам трекат фикр мекунем чиро бухонам ма даво барномаи дигариш хонам ғаму ҳасратай орум-орумай кадомиш боша мешава орум-орума хонам мешава фақат чор мисраша я 4 мисра 8 мисра бхон як куплетча бхон бозам нигоҳи ту дар ёдам лек ман намекунам фарёдат зи ғамат месӯзаму мемирам лек ман намекунам фарёдат орум орум аз ёди ту мерам орум орум бе ту мемирам орум орум рафти аз пешам орум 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 мемирам орум орум аз ёди ту мерам орум орум бе ту мемирам орум орум рафти аз пешам орум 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 мемирам
بهترین خاک офистон дурустига вақт дер зага озима са дод бизанам мумкин сасседатон то что фикрам ки трека қати MB хондагӣ будиям сол 19 буд ё 20 20 ба фикрам буд авалои 20 буд хушту гузаштагӣ даин ира бояд дурустига шаҳроми абдуалим қати ки мехонд қати MB мехонд аз сабаби ки дар хизмат буд MB гуфт бия ка қати ту бихонам лекин иштияк гузаштагӣ дурустига ман боварӣ надоштам ки хеле меояд то что припеваш ай припев ямо эрония мо тоҷикиш кардагем то что ки калимо хамо то что куплетои хима худам нависагем хай гузаштаг мо боварӣ надоштем ки хит мешид баъди дар дил ғаму асрати хондагимон дар дил ғаму асрат қати навик буда қати навик хондум урам хит шид қати сара хонд дар дил ғаму асрат урам хит шид ина иншааллоҳ гуфтанӣ набудам не ки барои мухлисон мегӯям дар дил ғаму асрат сеюмш қати шон эмси мешава беҳтарин сюрпризи нав буда иншааллоҳ девонаи бад меяд боварӣ дорам ҳамада маъқул мешава хай ҳаракат кардаа на мухлисои кеш ба ҳама гуфтанем ки навигариёш ай пеш бидай мо силикаи каналаш ҳатман дар таи ҳами видео мемонем барои дастгирӣ кардан бидурен дар каналаш подписатсия кунен ай навигариёш ба хабар бошед саломат бошен гуфти гапо ки канали ҳами додарда хай кадоми фарқ надора блогера реперай по-любому комментарияро мехона кадоми чи комментария менависа чӣ хел бугум комментария одамда мотиватсия метавад мисол и додара бисёр дастгирӣ кунем мисол чанд қай ки дастгириш кунем бо хоҳиш кунем ки фалон репера биёр дар барнома фалон репера биёр и додар пасаратсия мекунад ки барои ҳамо подписчикои худаш барои ҳамо бародарое ки ҳастанд мисол дар ватанан дар ғарибиян хоҳиши ҳаморо иҷро кунанд боқӣ саломат бошем фақат дастгири канали ҳамин бародар бошем меҳроб про обод бошем.